ҷамоати деҳоти ба номи ҷура раҳмонови шаҳри турсунзода яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба 300 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. шуғли асосии мардуми инҷо кишоварзӣ буда, ҳама сола деҳқонон тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро кишт менамоянд. деҳқони хоҷагиҳои хурду бузурги ин гӯшаи ватан кӯшиш менамоянд, ки баҳри пур намудани амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мо 18 та деҳа буда 5875 хоҷагӣ аҳолӣ зиндагӣ мекунад. асосан шаҳрвандони мо барои истифода бурдани замини назди ҳавлиди самаранок истифода мебарад. барои таъмин намудани озуқаворӣ дар бозорҳои ҷумҳурӣ помидор, бодринг тайёр карда ба фурӯш мебарад. маълум мегардад, ки аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳоти шаҳри турсунзода асосан ба сабзавоткорӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд ва ҳамасола кӯшиш менамоянд бозорҳои минтақа ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти регар 900 гектар замини хоҷагиҳои деҳқонӣ ва таваззунашон гузаштагӣ 900 гектар замин, аз он 700 гектарашон корами обӣ мебошад. 97 хоҷагии деҳқонӣ дар ҳудуди ҷамоат кору фаъолият мебаранд. деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳоти регар машғулияташон деҳқонӣ, боғдорӣ, зироатҳои картошка, пиёз, ғаллодонагӣ, шолӣ ва пахта кишт менамояд. деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳоти регар замина самаранок истифода бурда, ҳар хоҷаги деҳқонӣ фаъолияти худрошона ба роҳ монда шудааст. шуғли асосии қисмати бештари аҳолии ҷамоату деҳоти шаҳри турсунзода кишоварзӣ буда, мардуми деҳот аз замин фоидаи хуб ба даст меоранд. бо назардошти имкониятҳо сокинони ин минтақа кӯшиш менамоянд, ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар ҳамаи фасли сол афзун намуда, дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд.